тавре иттилоъ дода будем 24 апрели соли 2026 бо ташаббуси хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон ва донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар донишгоҳ озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси гумруки ҷумҳури Тоҷикистон доир гардид. озмуни мазкур бо мақсади дарёфти ҷавонони лаёқатманд, рушди малакаҳои касбӣ ва омодасозии кадрҳои ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат роҳандозӣ гардида, ҳамзамон барои таҳкими робитаҳои илмӣ, мубодилаи таҷриба ва густариши ҳамкориҳо байни муассисаҳои таҳсилоти олӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. дар озмуни имсола намояндагони 14 муассисаи таҳсилоти олии касбии кишвар бо иштироки 52 нафар донишҷӯ ширкат варзида дар ду номинатсия dastavî ва инфиродӣ дониши худро санҷиданд. албатта имрӯз барои ман бисёр як рӯзи фаромӯшнопазир аст. бо даъвати раёсати донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо 4 нафар донишҷӯёни зинаи бакалавр аз рӯи ихтисоси хадамоти гумрук даъват шудем ва албатта ман фикр мекунам ки раванди баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ донандаи беҳтарин кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр як дар сатҳи шаффофият баргузор мегардад ва бо итминони комил гуфта метавонам ки дар ин озмун шогирдони мо ва он донишҷӯёне ки иштирок доранд ба як муваффақиятҳои назаррас ноил мегарданд ва номбардори донишгоҳу донишкадаҳои олии кишвар хоҳанд гардид. имрӯз оиди озмуни донандаи гумрук иштирок карда истодам дар донишгоҳи давлатии молияви иқтисодии Тоҷикистон. ман боварии комил дорам ки дар инҷа дӯстҳое пайдо мекунанд ки бо онҳо ҳамкорӣ мекунанд ва дар оянда онҳо ягон мутахассиси баланд таҷриба тайёр карда дар ин давлат хизмати худашонро мерасонанд. барои таъмини шаффофият ва адолат ҳайати якамон аз ҳисоби мутахассисони варзидаи хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон ташкил карда шуд. раванди баргузории озмун дар фазои рақобати солим ва шаффофият сурат гирифта иштирокчиён имконият пайдо карданд ки сатҳи донишу маҳорати худро нишон диҳанд. ҳар як номинатсия бо меъёрҳои мушаххас баҳогузорӣ гардида фаъолияти иштирокчиён аз ҷониби ҳайати якамон ҳамаҷониба арзёбӣ шуд. бояд иттилоъ дод ки бегоҳии рӯзи 24 апрели соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси гумруки ҷумҳури Тоҷикистон ҷамъбаст ва маросими ҷоизасупорӣ бо тантана доир гардид. маросимро ректори донишгоҳ бобоҷон Сатторзода ифтитоҳ намуда бо камоли эҳтиром ҳамаи меҳмононро ба ин ҳамоиши сатҳи баланд хайрамақдам гуфта ба иштирокчиён дар таҳсил муваффақиятҳои беназир орзу намуд. зимни суҳбат бобоҷон Сатторзода қайд намуд ки донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо мақсади иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри ташаккули ҷаҳонбинии илмиву инноватсионӣ, рушди маърифати касбии мутахассисони дорои малакаву маҳорати муосир ва саҳмгузорӣ дар амалигардонии барномаҳои давлатии рушди нерӯи инсонӣ дар мамлакат минбаъд низ ҷиҳати баргузории чунин озмунҳо ташаббусҳои наву самарбахшро амалӣ менамояд. мо боварии комил дорем ки озмуни мазкур баҳри амалӣ намудани ташаббусҳои президенти ҷумҳури Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти омода намудани мутахассисони баланди ихтисоси касбӣ мусоидат менамояд. ба андешаи бобоҷон Сатторзода хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон як аз шарикони асосии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар самти омода намудани мутахассисони мақомоти гумрук ба шумор меравад. озмуни гузарондашуда низ дар доираи ҳамкориҳои судманди донишгоҳ бо хадамот доир гардид. дар фарҷом ректор ба хадамоти гумрук ҳамаи устодон кормандоне ки дар ташкил ва баргузории ин чорабинии муҳими илмӣ саҳм гузоштанд изҳори сипос намуда баён дошт ки чунин ташаббусҳо дар оянда низ идома хоҳад ёфт. зимни чорабинии илмӣ иттилоъ дода шуд ки дар номинатсияи dastavî ҷои якум ба донишгоҳи миллии Тоҷикистон лоиқ дониста шуда бо диплом ва 5000 сомонӣ сарфароз гардида шуд. ҷои дуюм ба донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо диплом ва 3000 сомонӣ ва ҷои сеюм ба донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ва донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бо диплом ва 1500 сомонӣ мукофотонида шуданд. дар номинатсияи инфиродӣ бошад ҷои якум ба Сунатулло Аҳмадзода донишҷӯи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо диплом ва 5000 сомонӣ муваффақ шуд. ҷои дуюм ба Муҳаммад Иқбол Саидов донишҷӯи донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ва ҷои сеюм ба Муҳаммад Амин Сафаров донишҷӯи донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ва Сафар Сафаров донишҷӯи донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо диплом ва мукофотпулӣ лоиқ дониста шуданд.
ва ҳамчунин ҷойҳои ифтихорӣ дар ин номинатсия ба ҳоҷизода муҳаммад, донишҷӯи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва Муборакшоҳ Алихонзода, донишҷӯи донишгоҳи давлатии Хорух ба номи Моёншоҳ Назаршоев насиб гардид. ҳамзамон ба як қатор намояндагони донишгоҳҳо, шарикон, кормандон, ифтихорномаҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ва ба устодоне ки дар ташкил ва баргузории озмун саҳми фаъолон доштанд, аз ҷумла устодони донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Қудраттулло Мираков, Саидислом Абдуҷабборзода, Фарҳод Давлатов ва Сулаймон Абдуллоев ифтихорномаи хадамоти гумрук супорида шуд. ҳамчунин ба аъзоёни ҳайати ҳакамон ки аз хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буданд, сипосномаҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон тақдим гардид. аз ҷониби хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, ба ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Бобоҷон Сатторзода ва декани факултати фаъолияти гумрукӣ ва амнияти иқтисодии донишгоҳ Мастура Буриева барои дар сатҳи баланд баргузор намудани озмун медали барои ҳамкории хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. ҳамин тавр озмун дар сатҳи баланд баргузор гардида, дастаи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон натиҷаҳои назаррас ба даст овард, ки боиси ифтихори ҳар як иштирокчӣ ва омӯзгорони донишгоҳ мебошад.